раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид бо мақсади шиносоӣ бо раванди корҳои ободониву созандагӣ ба ноҳияи Даңғара сафари корӣ анҷом дода, дар маъракаи ниҳолшинонии канори шоҳроҳи Душанбе Кӯлоб, ки аз ҳудуди ноҳияи Даңғара мегузарад, иштирок намуданд. дар ин тадбири муҳими экологӣ, ки бо мақсади сабзу назаррабо гардонидани муҳити зист, беҳтар намудани ҳолати экологии минтақа ва зебо намудани шафати ин шоҳроҳи аҳамияти байналмилалӣ дошта роҳандозӣ гардид, дар он зиёда аз 4000 бех ниҳолҳои ба боду ҳавои ин минтақа мутобиқро дар якҷоягӣ бо масъулини Кумитаи ҳифзи муҳити зисти назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон шинониданд. зимни баргузории чорабинӣ таъкид гардид, ки ниҳолшинонӣ яке аз омилҳои муҳими ҳифзи муҳити зист буда, дар пешгирии эрозияи хок, беҳтар шудани сифати ҳаво ва фароҳам овардани муҳити солими зист барои аҳолӣ нақши муҳим дорад. раиси вилоят зарурати нигоҳубини дурусти ниҳолҳои шинонидашуда, обёрии саривақтӣ ва ҳифзи онҳо аз омилҳои берунаро махсус таъкид намуданд. ҳамчунин дар ин рӯз раиси вилояти Хатлон Давлаталӣ Саид бо рафти корҳои сохтмонии муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ дар деҳаи навбунёди сомондеҳи ҷамъияти деҳоти корези ноҳияи Даңғара шинос шуданд. ин муассиса аз ду ошёна иборат буда, барои 672 нафар хонанда дар ду баст пешбинӣ шудааст. бино ба иттилои масъулон, айни замон корҳои асосии сохтмонӣ идома дошта, сохтмончиён талош доранд, ки иншоотро бо сифати баланд ва дар муддати муқаррар гардида ба анҷом расонанд. қарор аст муассисаи таълимӣ то моҳи сентябри соли ҷорӣ мавриди истифода қарор гирифта, дар он садҳо нафар хонандагони деҳа ва атрофи он бо шароити муосири таҳсил фаро гирифта шавад. сохтмони чунин иншооти иҷтимоӣ далели таваҷҷӯҳи доимии роҳбарияти давлату ҳукумат ба рушди соҳаи маориф ва фароҳам овардани шароити арзандаи таҳсил барои насли наврас арзёбӣ мегардад. Салоҳиддин Неъматзода, Завқибек Абдурахмон, ноҳияи Даңғара, Ахбор.